Салому алайкум, бародари азиз. Дута телефоно акция кардем, сразу гуфта мегзарем, ҳозир нишон дода мегзарем пешакӣ. Хоб, карта як бародар мондагиай, Ҷамолиддин Саидов. Ай касе боша, амҷа ғалти да магазин биё бигира, паспортша нишон метия, карта мегира, мера. Иминам Ҷамолиддин Саидов. Хоб, рафтем. Телефоно Redmi Note 11 ва Redmi 10 64 гигабайта, ҳардуша акция кардем, бародаро. Redmi Note 11, хоб, экранаш AMOLED, чӣ хеле дидесте телефончара. Телефон телефони хубай, телефони беҳтаринай, бародаро. Хоб, 33 ватт быстрый зарядка поддерживать мекунад, 50 мегапиксел камераш, отпечатки пальцаш да баруш. Телефонча телефончаи борикай, телефони дар даст удобный мешитагӣ. Нархаш ҳамагӣ 11 900 рубл, 11 900 рубл кардем. Марҳамат, биё, харидорӣ кунед. Телефони мо пачка ҳамаш оригинал, нав фақат мефурӯшем. Хали булвай чӣ мегӯянд, копия мегӯянд, дигар намуди телефоно мегӯянд, ин хали чизо да умуман нест дар магазин мо, метавонед напурсед хали чизоро. Хоб, ҳамаи телефоно мо да як сол гарантия. Redmi 10, Redmi 10, 50 мегапикселаи камераи иам. Телефонча дизайнаш бисёр аҷоибай, отпечатки пальцаш дар барша, 5000 мАч, иам быстрый зарядка поддерживать мекунад. Хоб, нав, оригинал, як сол гарантия. Марҳамат кунед. Адреси мо: метрои Сухонинска, торговый центр Оранжи Мир, дар пеши метро. Номероя, бародаро, нишон дода гузаштам. Номера бисёр мепурсед, лекин аҳамият наметиҳед. Ина номеро. Авиабилетам дорем, билетҳо бо нархҳои беҳтаринай. Марҳамат кунед. Дигар намуд телефонҳоам, тамоми намуд телефонҳои, чӣ хеле дидесе, ҳастай дар магазини мо. Хоб, Худо нигаҳбон бошад, саломат бошед.